салом, ман Экрус. Тамошобинони азиз, ҳамаи мо шумо мактаб хондагем. Аммо чӣ дар хотир дорем аз ҳамун даврони мактабимон? Масалан, ман ягон чиз дар хотир надорам, ғайри ҳамун дарсгирезиём. Вале дар вақтҳои пеш дар ҳамаи мактабҳо камера набуд. Имрӯзҳо дар ҳамаи мактабҳо қариб ки камера ҳаст ва имрӯз ман ба шумо то 5 видеоро нишон медиҳам ки ҳодисаҳои хеле ғайри оддӣ ва камтар ваҳшатнокро ба навор гирифта шудааст дар мактаб. Дар ягон ҷо ба ҳазур шинен, марҳамат, мо видеоро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, агар шумо ва ё рафиқонатон хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, ба ин рақамҳо ҳатман занг занед. Мошинҳои замонавӣ дорои вайфай бепул ва дар роҳ масъалаи гаиҳоро худашон ҳал мекунанд, чунки аллакай дар ин соҳа тӯли 7 сол аст ки кор ва фаъолият доранд. Ва агар дар хусуси документҳоятон ягон мушкиле дошта бошед, онҳо бепул ба шумо кӯмак мекунанд. Ва дар охирӣ гуфтаниам ки аз номи канали ман гап занед, ба шумо 500 рубле скидка карда мешавад. ин наворро рӯзи якшанбе дар яке аз мактабҳои шаҳри Корк дар Ирландия гирифта шудааст ва соат 3 шаб аст. Дар мактаб касе нест. Ашёҳо бошад худ аз худ меафтанд ва ё дар ҳаракат медароянд. ин наворро тамошо карданд ва гуфтанд ки ин монтаж аст ва ба хотири натарсидани талабаҳо, ва бисёриҳо ба он боваранд ки ин дар ҳақиқат буд, вале ягон монтаже дар ин ҷо вуҷуд надорад. Тамошобинон азиз, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ба монтаж монанд аст? дар яке аз мактабҳо вақте ки репетитсия доштанд, барои кадом ҷашне тайёрӣ медиданд, як махлуқи номаълум бо ҳамроҳии онҳо ба навор меафтад. хуб наворро тамошо кунед. Ҳангоме ки рақсида истодаанд, аз кафои онҳо як сояе мегузарад. гап дар сари он аст ки ин мактаб аст ва ягон студияи профессионалӣ нест ки тавассути рӯшноӣ ягон эффекти тасодуфӣ афтад. ман ростӣ тамошо кардам, такрор ба такрор тамошо кардам ва фикр мекунам ки ин монтаж аст. акнун шуморо намедонам ки шумо чӣ мегӯед. шумо низ ба фикри ман розиед? видеои навбатиро дар телефон гирифтаанд ва автори ҳамин видео мегӯяд ки ба хотири тафтиш намудани камераи телефонаш гирифтааст. ӯ мактаби кӯҳнаеро ки кайҳо кор намекунад ба навор гирифта истодааст ва баъдан ҳангоми видеоро такроран тамошо кардан мебинад ки ба ӯ як духтараки хурдакак бо мӯю чашмони сиёҳ ва шакли аҷибаш ба ӯ нигоҳ дошт. ин видеоро 5 сол пеш дар YouTube партофта буданд ва то ба имрӯз ҷода аз 7 миллион тамошобин дорад ва ҳеҷ кас ба боварии комил гуфта наметавонад ки ин дурӯғ аст ё рост. хуб, навори навбатӣ аз мактаби Покателло дар Амрико мебошад. охирон рӯзҳои таҳтили мактабӣ аст ва нигаҳбонон мебинанд ки камераҳо яку якбора аз кор мемонанд ва гоҳ равшану торик мешаванд, яъне чипамехе дар камераҳо расида истодааст ва ногаҳон дар яке аз камераҳо хуб дида мешавад ки як махлуқи номуайян аз як кунҷ пайдо мешавад ва ба дигар тараф ҳаракат карда ғайб мезанад. баъди тамошои ин видео коргарони ин мактаб гуфтанд ки онҳо то ба имрӯз ҳар хел садоҳоеро мешуниданд ва намефаҳмиданд ки аз куҷо мебаромад. дар ин видео як духтар бо мӯйҳое ки тамоми рӯяшро пӯшида буд, аз як утоқ мебарояд ва дасташро ба деворҳо ва тирезаҳо мезанад.
аз ҳама аҷибияш дар он аст ки ба касе дасташро бардошта ва ба чизе ишора мекунад ва ҳамзамон суҳбат дорад, вале чӣ тавре ки мебинед ғайри ӯ касе нест. автори ин видео мегӯяд ки ин духтар ҷин дорад ва ман мегӯям ки ӯ зери таъсири маводи мухаддир аст. тамошобинони азиз, шумо чӣ фикр доред? тамошобинон азиз, пеш аз оне ки хайру хуш кунем ва на ин ду видеоролики пештара тамошо кунем, чунки хеле онҳо ҷолиб ҳастанд ва ба канал ҳатман подписываться кунем, колокольчика зер кунем ва бо шумо некрӯз буд то видеоҳои оянда. хайр.